салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. имрӯз бо омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон вобаста ба маърифати ҳуқуқӣ, муҳимияти эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ соли 2024 аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон вобаста ба паҳлӯҳои дигари ҳамин масъала ки эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ба муносибати 30-умин солгард аз Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон тавре ки пешвои миллат изҳор доштанд, эълон карда шудааст ҳамзамон дар заминаи ин ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа. дар суҳбати мо аз ҷумлаи иштирок доранд Самандари Қаландар, Собирҷон Абдулаҳадзода, ҳамзамон тавре ки изҳор шуд донишҷӯёни ҳамин факултет аз Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Шукрулло Саидшоҳзода ва Зебо Азимова, омӯзгорони факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. бисёр ба маврид аст ки барои он ки соҳбат возеҳтар шавад, фаҳмотар шавад, худи ҳамин мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ шарҳ дода шавад ки чӣ аст, дар зери ҳамин мафҳум кадом маънӣ ноҳуфтааст ва чиро фаҳмидан мумкин аст. Барама ташаккури зиёд. Албатта маърифати ҳуқуқӣ яке аз унсурҳои меҳварӣ дар низоми иҷтимоии ҷомеа ва яке аз шаклҳои муҳимтарини маърифати иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад ва он пеш аз ҳама дар ташаккул ва тақвияти минбаъдаи рушди шахсият албатта нақши назаррас дорад ва зимни амалисозии ҳуқуқу ӯҳдадориҳои иштирокчиёни муносибатҳои ҳуқуқӣ яке аз заминаҳои мусоид ба ҳисоб меравад, зеро аз доштани маърифати баланди ҳуқуқӣ имкони васеъи амалисозии ҳуқуқу озодиҳо ва ҳамзамон иҷрои ӯҳдадорӣ ва масъулияте ки ба зиммаи шахс вогузор шудааст вобастагӣ амиқ дорад. Низоми ҳуқуқӣ як қатор падидаҳои ҳуқуқӣ ва қатор институтҳои мушаххаси ҳуқуқиро дар бар мегирад ва яке аз ҳамин институтҳо дар баробари шуури ҳуқуқӣ, маданияти ҳуқуқӣ, тарбияи ҳуқуқӣ, сиёсати ҳуқуқӣ маҳз маърифати ҳуқуқӣ ба ҳисоб меравад. Маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама як намуди маърифати иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад ва барои таснифи низоми ҳуқуқии кишвар аз нуқтаи назари муайян истифода бурда мешавад ва он сатҳи дониши ҳуқуқии аҳолиро оид ба қонун ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ муайян мекунад, муносибати аҳолӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар кадом сатҳ қарор дорад ва ҷараёни иҷрои қонуният ва тартиботи ҳуқуқиро таъмин менамояд. Чӣ қадаре ки сатҳи маърифати ҳуқуқии аҳолӣ баланд бошад, ҳамон қадар низоми мукаммал ва муташаккили қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ дар ҷомеа пойдор мегардад ва дар маҷмӯъ тартиботи иҷтимоӣ ва ҷамъиятӣ дар ҷомеа ба як маҷрои осоишта роҳандозӣ мегардад. Аз сабабе ки хусусияти инфиродӣ дорад, индивидуалӣ дорад ва пеш аз ҳама вай дар сатҳи тафаккури ҳар як субъекти алоҳида, шахси алоҳида вай арзиши иҷтимоӣ надорад маърифати ҳуқуқӣ. Арзиши иҷтимоӣ дорад, чунки вай мо ба маърифати ҳуқуқиро сирф падидаи ҳуқуқӣ гуфтан монам, як масалан бисёр хусусиятҳои онро бояд ба инобат гирем, чунки вай дар алоқамандӣ бо дигар арзишҳои иҷтимоӣ, қабили арзишҳои ахлоқӣ, арзишҳои сиёсӣ, арзишҳои иқтисодӣ ки бо он тавъам мебошад ва роҳандозӣ мегардад. Албатта шаҳрвандон доир ба қонун ва дигар санадҳои ҳуқуқӣ пеш аз ҳама маълумот мегиранд ки яъне ки низоми қонунгузорӣ, санади меъёри ҳуқуқӣ дар кадом сатҳ қарор дорад ва он кадом ҳуқуқу ӯҳдадориро муқаррар мекунад, кадом муносибати ҷамъиятиро танзим менад ва кафолати амалигардонӣ ҳамин масалан муносибатҳои ҷамъиятӣ ва ҳуқуқу ӯҳдадорӣ дар чӣ ифода мебарад ва дигар вақте ки иттилоот гирифт шахс пеш аз ҳама онро бо арзишҳои шахсии худ муқоиса мекунад, ки унсури идеологии вай ба вуҷуд меояд, муқоиса мекунад ки оё ҳамин санади меъёрии ҳуқуқӣ ба манфиати ман аст, талаботи мана қонеъ мегардонад ё ин ки не. ва дар мавриди сеюм унсури дигар, яъне унсури иродавии мафкураи ҳуқуқӣ ба вуҷуд меояд. Ҳам маърифати ҳуқуқӣ дар ин сурат ки муқоиса кард санади меъёрикиро бо арзишҳои шахсӣ ба хулоса меояд.
ои вай чӣ кор кунад? Санади меъёрии ҳуқуқиро истифода барад ва ба манфиати худ татбиқ намояд, ё санади меъёрии ҳуқуқии дигареро ёбад ки ба манфиати ӯ бошад. Дар кадом сатҳи инкишоф қарор доштан надоштани низоми санади меъёрии ҳуқуқӣ мазин пеш аз ҳам арзишҳои ахлоқӣ сарчашма мегирад ва он бо дар назардошти тафаккур ва сатҳи донише ки дар шуури шахс қарор дорад вай ба ҳамин муносибат албатта баҳо медиҳад, навобаста аз оне ки масалан муносибат дар кадом сатҳ қарор дорад ва пеш аз ҳама бо дар назардошти оне ки аз кадом сатҳ ба муносибат баҳо медиҳад ва аллакай ба санади меъёрии ҳуқуқӣ ба муносибати ҷамъият ё муносибати ҳуқуқӣ баҳо медиҳад. Ин муносибатро дар ҳаёти ҳаррӯзаи худ татбиқ менамояд. Яке аз унсурҳои асосие ки боиси баланд гардидани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ мегардад маҳз тарбияи ҳуқуқӣ аст ва яке аз шаклҳои муҳимтарини роҳандозӣ намудан тарзу усулҳои баланд намудани маърифати ҳуқуқӣ маҳз ин тарбияи ҳуқуқӣ аст. ва чӣ қадаре ки сатҳи тарбияи ҳуқуқӣ дар ҷомеа баланд бошад, ҳамон қадар сатҳи низомнокии ҳуқуқи аҳолӣ, сатҳи инкишофи санади меъёрии ҳуқуқӣ баланд мегардад. ташаккури зиёд. изҳор доштед ки маърифати ҳуқуқиро танҳо бо падидаи ҳуқуқӣ гуфтан маҳдуд карда наметавонем. ва воқеан ҳамин тавр ҳаст. агар мо танҳо падидаи ҳуқуқӣ гӯем, мафҳум мушаххас мешавад, тааллуқияти мафҳум, аммо маъно маҳдудтар мешавад. ва агар онро ҳамчун падидаи умумӣ арзёбӣ кунем, яъне ба ҳама дар таносуб ба дигар арзишҳо, ба дигар фанҳо, ба дигар мавзӯъҳо фарогиртар мешавад моҳияти ҳамин мафҳум. хуб, дар бораи он суҳбат кардед ки дар бораи таносуби байни ахлоқ ва хуб суҳбат кардед, ё ин ки дар бораи он суҳбат кардед ки аз иродаи худи шахс ҳам вобастагӣ дорад. ҳар нафаре ки дар ҳамин ҷомеа зиндагӣ мекунад ё ин ки дар ҳар ҷое ки зиндагӣ мекунад, як бор ҳамон сатҳи маърифати ҳуқуқии худро дар айнияти рафтори худ санҷад. оё рафтори ӯ, яъне айнияте ки ӯ дорад ба сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ки даъво мекунад маърифати ҳуқуқӣ дорам, мувофиқат мекунад ё не, ҷоғӯ ҳаст ё нест. биёед барои он ки масъала мушаххастар шавад, фаҳмотар шавад, мисол меорем. як ронанда дар роҳ меравад ва дар баробари ӯ дигар нафарон ҳам дар ҳамин ҷамъият ҳастанд. садои мошинро баланд мекунад, сигнал медиҳад, ё ин ки бо суръати баланд ҳаракат мекунад, ҳарчанд медонад ки дар ҳамин роҳ меъёри муайян ё аз рӯи 40 аст, ё ин ки аз рӯи 20 аст, ё ин ки аз рӯи 60 аст. ё ин ки медонад ки агар садои мошин баланд шавад, безарурат баланд шавад, ба дигарон халал мерасонад, ба асаби дигарон мерасад, аммо ин корро иҷро мекунад. яъне агар вай донад ки ҳамин кори ӯ ғайриқонунӣ аст, аз чорчӯбаи маърифати ҳуқуқӣ ё маданияти ҳуқуқӣ берун аст, иҷро намекунад ҳамин корро. ва дар як маврид нишон медиҳад тавассути ин рафтори худ ки вай ахлоқ дорад, ахлоқи ҳамида дорад. ва агар меъёри қонунро намедонад, вай намедонад ки дар ин ҷо аз рӯи чанд ҳаракат кардан мумкин аст, ё ин ки сигнал, ё ин ки садои мошинро баланд кардан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ безарурат амали ғайриқонунӣ аст, амали ғайриахлоқӣ аст. агар ин чизро намедонад, ахлоқию, ҳиссиёти ӯ, тинати ӯро водор кунад ки амин корро накунад, то ин ки ба дигарон халал нарасонад, пас риоя мекунад меъёри қонунро. яъне таносуби байни маданияти ҳуқуқӣ ё ин ки маърифати ҳуқуқӣ ва ахлоқ дар ҳамин гуна мисолҳо возеҳтар мешавад, равшан мешавад. хуб, биёед суҳбатамонро идома медиҳем. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, дар паёми навбатӣ аз 28 декабри соли 2023 соли 2024-ро бо назардошти вақту фазо соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. аз нуқтаи назари ҳуқуқшиносон чӣ муҳимият дорад ва дар боло бурдани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ, маданияти ҳуқуқӣ, ҳамзамон боло бурдани ахлоқи ҷомеа ва нигоҳ доштани тартиботи ҷамъиятӣ ки асоси рушди бонизоми давлатро ташкил медиҳад, чӣ нақш метавонад дошта бошад? яке аз дастовардҳои бузурги замони соҳибистиқлолӣ ва ҳаёти ҳуқуқии мамлакат Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки ба хотири гиромидошти 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. пеш аз оне ки мо дар бораи
мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ огоҳӣ дошта бошем, бояд сараввал аз худи мафҳуми маърифат огоҳӣ пайдо кунем ки маърифат чи аст. маърифат, худи калимаи маърифат маънояш ин тамиз, илму дониш, ҷаҳонбинӣ ва шинохтан мебошад. мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ фаъолияти ақлонаи инсон ва доштани донишҳои ҳуқуқии ӯ мебошад ки аз дониш, эътиқод, меъёрҳо ва муносибатҳои дар ҷомеа ташаккулёбанда ба миён меояд. ва инҷо масъалаи маърифати ҳуқуқӣ на танҳо аз моҳият ва мазмуни ҳуқуқӣ иборат аст, балки аз арзишҳои анъанавию ахлоқӣ ки ҳамчунин метавонад принсипи маърифати ҳуқуқиро ташкил диҳад ба монанди ахлоқ, одоб, поквиҷдонӣ, ростӣ, шафқат, адолат, инсондӯстӣ ки метавонад моҳият ва мазмуни маърифати ҳуқуқиро ташкил диҳад. аслан маърифати ҳуқуқӣ ин раванди мунтазам аст ва бо рушд ёфтани муносибатҳои ҷамъиятӣ дар ҷомеа ана ҳамин барномаҳо ҳам дигаргун мешавад, ба монанди масалан маърифати ҳуқуқии занон, маърифати ҳуқуқии ҷавонон, маърифати ҳуқуқии маҳкумшудагон аст. ва бояд зикр кунем ки маърифати ҳуқуқӣ аз якчанд сохторҳо иборат мебошад ки сохторҳои маърифати ҳуқуқиро ҳуқуқ, тарбияи ҳуқуқӣ, қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, муносибатҳои ҳуқуқӣ ва ҳамчунин нигилизми ҳуқуқӣ ташкил медиҳад. ба ин мисоли оддӣ шуда метавонад, масалан яке аз сохторҳои маърифати ҳуқуқиро ки мо гуфтем нигилизми ҳуқуқӣ аст, мисол дидаву дониста риоя накардани қонун. мисоли оддӣ амин роҳравро мегирем, чароғак сурх аст, аммо дидаву дониста қонунро риоя намекунанд, аз роҳрав мегузаранд. дар шароити мураккаб шудани авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва умуман дар шароити ҷаҳонишавӣ ки як бадалшавии тадриҷи фазои ҷаҳонӣ ба минтақаи ягона мебошад ва раванди ба ҳам бархӯрдани фарҳанги тамаддунҳо ва масалан аз байн рафтани хатти сарҳадо ва эҳтироми падидаи ҳуқуқи инсон аст. аз дар баробари дигар масалан муносибатҳое ки дар ҷомеа қарор муносибатҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ пеш аз ҳама баланд намудани сатҳи ҳам масалан маърифати ахлоқии ҷомеа ва маърифати ҳуқуқиён пеш аз ҳама аз як ҷониб барои худи шахсият лозим бошад ва аз ҷониби дигар дар раванди мукаммал намудани ҳамин муносибатҳо нақши назараси худро мебозад. ва тавре ки дар тавзеҳоти ҳамин фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намудани соли 2024 муқаррар шудааст. мақсади асосии ҳамин эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама бо мақсади таҳкими арзишҳои демократӣ, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, эҳтироми падидаи ҳуқуқи инсон ва дар заминаи ин мукаммал намудани муносибатҳои ҷамъиятиву роҳандозӣ намудани як низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ тавонад ба манфиати ҷомеа бошад, албатта ба ҳисоб меравад. ва дар ин замина албатта бояд гуфт ки маҳз аз самаранокӣ ва сифати сатҳи қонунгузорӣ низ ин масъала алоқамандӣ зич дорад, чунки чӣ қадар сатҳи масалан сифати қонунгузорӣ баланд бошад дар ҷомеа ҳамон қадар масалан амалигардонии ҳуқуқ ва ҳамза татбиқи меъёри ҳуқуқ низ ба таври мушаххас баром монда мешавад. чунки аз нуқтаи назари ҳам илмӣ, ҳам аз нуқтаи назари масалан принсипҳои ахлоқи ҷомеа ё ки масалан принсипҳои ҳуқуқиро баҳо бидиҳем, бояд ки санади меъёри ҳуқуқӣ ба қадри имкон ҳам кӯтоҳ бошад ва ҳам оммафаҳм бошад, содаву равон бошад ки содаву равон ва ҳамзамон ба аҳолӣ дастрас бошад ки вай тавонад доир ба ҳамин санади меъёрӣ ки маълумот пайдо кунад. ва вақте ки маълумот пайдо кард, албатта муносибат ба ҳуқуқ ё муносибат ба қонун ду хусусиятро пайдо мекунад. муносибат метавонад ки мусбат бошад ё ки муносибат метавонад ки манфӣ бошад. агар инсон зарурати дарки ҳуқуқа дар ҷомеа дарк кунад ва онро ҳамчун падидаи мусбат арзёбӣ намояд, он гоҳ муносибат ба ҳуқуқ дар шакли фоиданоку мусбат ва ин вобаста ба дарки муносибат метавонад оқилона, самаранок ва пуртаъсир бошад. лекин агар инсон ҳуқуқ ҳамчун падидаи бефоида ва нолозим шуморад, он гоҳ муносибатро ба ҳамаи он чизе ки предмети танзимнамоии ҳуқуқ мебошад албатта дар шакли манфӣ арзёбӣ мекунад ва бо дар назардошти мушаххасоту таҳлили сатҳи татбиқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва татбиқи муайянсозии сатҳи контингенти содиршавии ҳуқуқ вайронкунӣ ё кирдорҳои ба ҷамъият хавфноку сатҳи амалишавии
меъёрои ҳуқуқӣ маинро байнобат гирифтан соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шуд. Лекин ин маънои онро надорад ки танҳо соли 2024 соли маърифати чунки то ин давра дар кишвари мо як зумра чорабиниҳои ҳам ташкилӣ ҳам ҳуқуқӣ роҳандозӣ карда аз қабили қабул гардидани 9 апрели соли 1997 қабул гардидани барномаи сиёсати ҳуқуқӣ ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 1997-2007 ки дар ин замина минбаъд низ барномаи стратегия роҳандозӣ карда шуд ва тавре ки дар консепсияи миллии тарбия ки соли 2006 ба 2 марти соли 2006 ба тасвиб расидааст муқаррар шудааст, яъне ки 21 намуди тарбия ва дар ҳамин ҷо тарбияи ҳуқуқӣ низ ки мас пеш аз ҳама барои баланд намудани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ нақши асосӣ дорад, барои баланд намудани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ бехусусан нақши назарияти худро мебозад ва мақсад аз роҳандозӣ намудани соли 2024 фикр мекунам ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ин пеш аз ҳама дар сатҳи инфиродӣ дар сатҳи фардӣ аввал мо сатҳи маърифатнокии аҳолимонро баланд бардорем он метавонад ба сатҳи гурӯҳӣ ва сатҳи оммавӣ мубаддал гардад, ба гурӯҳи мушаххас бадан масалан вобаста ба категорияи аҳолӣ. кишвари мо ҷузъи ҷомеаи ҷаҳонӣ аст ва аз ҷониби зиёда аз 178 давлати ҷаҳон ба расмият шинохта шуд. имрӯз равобити дипломатии муносибати хориҷӣ дар як самти бисёр густурда роҳандозӣ карда шуд бо ташаббуси пешвои миллат ва имрӯз шаҳрвандони мо ба кишварҳои хориҷӣ бо ин ё он мақсад албатта сафар мекунанд ва анами сатҳи пасти маърифати ҳуқуқӣ онҳоро дар амалӣ намудани ҳуқуқҳошон метавонад ки монеагӣ эҷод кунад ва чӣ қадаре ки агар сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ё ки дониши ҳуқуқии аҳолӣ баланд бошад, чӣ вобаста ба низоми ҳуқуқие ки кишвари мо дорад, низоми ҳуқуқии дохилӣ ва чӣ низоми санадҳои байналмилалие ки доираи васеъи ҳуқуқу озодиҳо ва ҳудуддории онҳоро муқаррар мекунад. агар вобаста ба ин маълумоти кофӣ дошта бошанд фикр мекунанд дар ҳар гӯшаи ҷаҳоне ки бошанд онҳо мушаххасан ҳуқуқу озодиҳои худро амалӣ карда метавонанд ва аз кафолатҳое ки дар сатҳи қонунгузорӣ муқаррар шудааст ҳам дар сатҳи низоми санадҳои байналмилалӣ албатта васеъ истифода мекунанд ва ин ҳам мақсади ҳамаш ин агар дар маҷмӯъ баҳо бидем мақсади ҳамаи ҳамин масалан барномаҳо ва маърифати ҳуқуқӣ ин хизмат намудан ба инсон аст, яъне ки дар маҷмӯъ ҳама ино баргашта меояд ба сиёсати инсонсолории давлати ҳукумати Тоҷикистон. вақте ки конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул кардем дар моддаи 42 мо меъёри арзишманда муқаррар кардем ки дар Тоҷикистон ҳар кас вазифадор аст конститутсия ва қонунҳо, ҳуқуқу озодӣ ва шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. минбаъд ин принсип албатта дар дигар санадҳои меъёрӣ низ мушаххас гардид. меъёри ахлоқӣ, арзишҳои ахлоқӣ бо арзишҳои ҳуқуқӣ бисёр дар алоқамандӣ қарор дорад. он рафторе ки зидди талаботи меъёри ҳуқуқӣ аст албатта рафтори зидди ахлоқӣ эътироф карда мешавад ва дар ин замина ин аз як тараф аз сатҳи баланди маърифатнокии шаҳрвандони мо дарак медиҳад. масалан эҳтироми як шаҳрванди хориҷӣ дар масалан ҷомеаи мо дар ватани мо, аз дигар тараф ин аз сатҳи маърифати ҳуқуқи онҳо низ дарак меояд, чунки маърифати ҳуқуқи муносибати шаҳрвандони мо бо шаҳрвандони дигар давлатҳо, чунки ҳамин сиёсати ҳам давлати Тоҷикистон чӣ сиёсати ҳуқуқӣ, чӣ сиёсати иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ин сиёсати дарҳои кушод аст. мо бо ҳама дӯстӣ мекунем, чунки дар дебучаи конститутсия муқаррар шуда ки Тоҷикистон сиёсат масалан бо дар назар дошт эҳтироми баробарҳуқуқи дигар халқу миллатҳо, албатта муносибатҳои давлатӣ ва муносибатҳои масалан ҳуқуқи иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангиша ба сомон мерасад. ташаккури зиёд дар бораи он ки идеяи афроде ёфт мешавад ки ҳамин ҳуқуқро метавонад ҳамчун падидаи манфӣ шиносад ва ҳамчун мусбат. албатта падидаи манфӣ шинохтани ҳуқуқ аз ҷониби муште аз ашхосе ки ёфт мешавад дар ҷомеа, ин гуна ашхосро наметавон пурра ислоҳ кард ва ин як диалектикаи ҳастии инсон аст ва падидаи манфӣ арзёбӣ кардан ин сирф нигилизми ҳуқуқӣ аст. ин ва ҷои инкор надорад. бубинем дар бораи он суҳбат шуд ки Тоҷикистон узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон аст. санадҳои меъёрии байналмилалии Тоҷикистон эътироф кардааст қисми таркиби низоми қонунгузории ҷумҳуриро ташкил медиҳанд ва суҳбат шуд ки дар пешгирии чолишҳои ҷавонон, шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои
экстремистию террористӣ маърифати ҳуқуқӣ бисёр муҳим аст, нақши барҷаста дорад. як нафар ба наворе ки манфиат ва ҳадафҳои муғризонаи гурӯҳҳои радикаливу тунху манфиатҷӯро тарғиб мекунад, мақбул намегузорад, ба истлоҳи маъмул лайк намегузорад ва ба дигарон намефиристад, падилитсия намекунад. ва агар дорад маърифати ҳуқуқӣ меъёри қонунро медонад ва агар медонад ки Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли ҷомеаи башарӣ эътироф шудааст, шинохта шудааст, пас дарк мекунад ки ҳамин рафтори ӯ ба мақоми давлат, ба нуфуз, ба обрӯ, ба имиҷи сиёсии давлат дар арсаи байналмилалӣ латма ворид мекунад. яъне ки маърифати ҳуқуқӣ ба як ҷомеа маҳдуд намешавад. ҳамин мафҳум дар сатҳи глобалӣ ки дар сатҳи байналмилалӣ низ бисёр масъалаи мубрам ва муҳим аст. хуб, касе боз чизе гуфтанӣ дорад? мақсади асосии эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ ин саривақтӣ буд, зеро худи маърифати ҳуқуқӣ як категория иҷтимоӣ аст. ин ба тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дахл дорад. ин категория аст ки воқеан ҳам барои тартиботи ҷамъиятӣ, барои интизоми шаҳрвандон нигаронда шудааст. чандин барномаҳо, чандин стратегияҳо, чандин дурнамои давлатӣ қабул карда шуд ва ҳоло ҳам норасоии камбудиё ҷой дорад. ин ҳам бошад дар робита бо муносибатҳои ҷамъиятие ки имрӯз мо рӯбарӯ мегардем ҳангоми истифодаи нақлиёти шахсӣ, ҳангоми гашти гузор намудан дар кӯчаҳо, паскӯчаҳо, шаҳракҳо, дар боғчаҳо, ки воқеан ҳам тартиботе ки интизоме ки дар доираи санадҳои милоқии давлат муқаррар намудааст, шаҳрвандон ҳатто дар доираи худи ҳамун талаботи муқаррар намуда ё ки ҳамаин санадҳое ки муқаррар намудааст, онҳо фаъолиятро дуруст ба роҳ намемонанд. маърифати ҳуқуқӣ бо фарҳанги амалисозии муносибатҳои ҷамъиятӣ алоқамандӣ зич дорад. масалан, фарҳанги ронандагӣ, фарҳанги муошират, фарҳанги гашту гузор, фарҳанги оиладорӣ, ин истилоҳе ҳастанд ки воқеан ҳам дар ташаккули фарҳанги, дар ташаккули маданияти ҳуқуқии шаҳрвандон ёрӣ мерасонад. дар баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии шаҳрвандон воқеан ҳам кӯмак мерасонад. масалан, бо роҳи агар шумо аҳамият дошта бошед, аз тарафи шабакаҳои телевизионӣ борҳо мо мебинем ки аз ҷониби мақомотҳои давлатӣ, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ бо хонандагони мактаб, бо дигар категорияи ҷамъиятӣ, бо шаҳрвандон, гурӯҳҳои корӣ ҳамсӯҳбат мешаванд, ташвиқот мезаронанд, корҳои фаҳмондагӣ мезаронанд. ҳоло ҳам масъала ҳалли худро наёфтааст ва дар боло шумо оиди ҳамроҳшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои террористӣ экстремистӣ қайд намудем. воқеан ҳам имрӯз вақти он расидааст ки тамоми ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, тамоми корхона, муассиса, ташкилот аз оила то мақомоти давлатӣ мо бояд дастаҷамон нисбати масъалаи мазкур бетараф набошем. тамоми ҷавонон, тамоми наврасонро огоҳ намоем. воқеан ҳам кирдор кинтирори ҷинояткорон аст. онҳо бояд аз рафтори худ, аз ҳаракатҳои худ дар ҷомеа бояд бархурдор бошанд. ва имрӯз таҷриба нишон дод ки воқеан ҳам қабули чунин стратегияҳо, чунин дурнамо, чунин барномаҳое ки хусусияти тарбиявӣ доранд ва он дар баланд бардоштани маданияти ҳуқуқии шаҳрвандон кӯмак мерасонад, хеле муҳим ва саривақтӣ аст. ва хусусан эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паёми худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуданд, ин албатта иқдоми бисёр ҳам ҳадафмандона барои мардуми Тоҷикистон, барои халқи Тоҷикистон ва дар маҷмӯъ барои нафаре ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад алоқамандӣ зич дорад. ташаккури зиёд. дар хусуси он суҳбат кардед ки баъзан аз ҷониби баъзе шаҳрвандон дар кӯчаҳо, дар боғҳо, фарз кардем дар майдончаи варзишӣ ҳамин меъёрҳои қонун риоя намешаванд. ҳукумат майдончаи варзиширо месозад дар сатҳи баланд ва мавриди истифода барои шаҳрвандон ройгон қарор медиҳад. аммо як кӯдак бо пояфзолҳои
ифлос, пур аз лой, уман ҷазир болои хараки майдончаи варзишӣ медавад ё дар нимкатҳои болои нимкатҳои майдончаи варзишӣ гашту гузор мекунад, давтоз мекунад. аммо падару модар ё нисбат ба ин рафтори кӯдак бетарафанд, ин манзараро тамошо мекунанд, лаззат мебаранд. албатта аз ҳар кас аз хурсандии кӯдак лаззат мебарад, аммо вақте ки мебинем ки тартиботи ҷамъиятӣ ахлоқ вайрон мешавад, ин ҳатман ки пеши роҳи ин гуна рафтор гирифта шавад. агар аз хурдии кӯдак дар рӯҳияи қонунмеҳварӣ, дар рӯҳияи ахлоқӣ ҳамида, дар рӯҳияи эҳтирому арзгузорӣ ба заҳмати дигарон ба камол нарасад, тарбия карда нашавад, пас ба вои расид пеши роҳи ин гуна рафторҳоро гирифтан хеле мушкил мегардад. омадем ба масъалаи ҷавонон. вақте ки дар бораи майдончаҳои варзишӣ суҳбат мекунем, хуб, дар суҳбати мо донишҷӯён иштирок доранд, ҳузур доранд. биёед назари донишҷӯёнро дар ҳамин росто бифаҳмем, ҳам дар шинохти маърифати ҳуқуқӣ, мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ, ҳам дар бораи муҳимияти эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқии соли 2024 ва дигар масъалаҳое ки имрӯз махсусан барои ҷавонон дар хур ҳастанд ва ҷавонони мо баъзан бо рафтор ё ин ки кирдорҳое вомехӯранд ки онҳо зидди ахлоқиянд, онҳо зидди меъёрҳои қонун ҳастанд. марҳамат. воқеан ҳам яке аз намудҳои маърифати ҳуқуқии ҷавонон ба ҳисоб меравад ва пеш аз оне ки мо бояд маърифати ҳуқуқии ҷавонро таҳлил намоем, мо бояд маърифати ахлоқии ҷавонро таҳлил карда тавонем. ва дар маҷмӯъ маърифати ахлоқии ҷавонон сарчашма мегирад аз оила ва аз ҳамон фазое ки мисол вай ба дунё меояд, мисол таълими илм мегирад дар боғчаҳо ва инчунин дар муассисаҳои мактаби, баъдан дар донишгоҳ, бояд яъне дар маҷмӯъ тамоми ҳамин мақомотҳо, оила, тамоми ҳамин мақомотҳои давлатӣ дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва дар рӯҳияе ки пост доштани арзишҳои фарҳангӣ мебошад самгузор бошад. ва мо метавонем ки мисол бо оила ҳамкорӣ намоем ва мисол меъёрҳои ахлоқиро, меъёрҳои ҳуқуқиро дар маҷмӯъ корҳои фаҳмондадӣ кунему. мисол оила вақте ки худаш ташаккули солим дошта бошад, метавонад ки ҷомеа низ яъне солим ташаккул ёбад ва ин сарчашма мегирад аз ҳамон оила, аз ҳамон муҳите ки ҳамон кӯдак, ҳамон наврас дар ҳамон муҳит мисол мегирем ба воя расида истодааст. ташаккур. шумо имрӯз донишгоҳ меравед саҳар, дониш фирӯзӣ дарс мехонед ва баъд аз он ба хона меравед, ба муҳити оила меравед. як соат 2 соат дар муҳити оила гашту гузор мекунед. шояд пас аз он ба дарси иловагӣ меравед, шояд баъди он ба толори варзиш меравед, тамрини бадан мекунед. яъне ки ҳаёти шумо дар бораи ҷавонон вақте ки суҳбат мекунем, назар ба муҳити оила дар муҳити иҷтимоӣ бештар мегузарад. то нисфи рӯз бештар дар муҳити донишгоҳ, пас аз он дар дарси иловагӣ, дар толори варзиш. яъне он чизе ки шумо гуфтед аз оила сарчашма мегирад, ин хуб аст. солимии оила солимии ҷомеа аст. аммо чун шумо ҷавоне ҳастед ки ҳамон гуна ки изҳор шуд, ҳаёти шумо бештар дар муҳити иҷтимоӣ сипарӣ мешавад, рафтори шумо, айнияти шаҳрвандии шумо, маърифати ҳуқуқии шумо, ахлоқи шумо аз таъсири муҳити иҷтимоӣ ташаккул меёбад, сурат мепазирад. ҳар гуна ки муҳити иҷтимоӣ таъсиргузор бошад, ҳамон гуна рафтори шумо шакл мегирад. марҳамат, боз ки чӣ назар дорад? аслан мавзӯи маърифати ҳуқуқӣ агар дар назари аввал маърифати ҳуқуқӣ мафҳуми мураккаб ба назар расад, аммо дар асл он дар ҳаёти начандон фаҳмиши он душвор аст. он дар ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар шахс аз шурӯъ аз сокинони мамлакат то шахсони мансабдори мамлакат ба назар мерасад. он аслан дар иҷрои қонунҳо ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ татбиқ карда мешавад ва дар маҷмӯъ мавзӯи мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ин доштани донишҳои ҳуқуқӣ ва донишҳои фарҳанги ҳуқуқиро, маънои доштани донишҳои ҳуқуқӣ ва донишҳои фарҳанги ҳуқуқиро доро мебошад. ва бо ҳамин асос асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фармони худ аз 30 декабри соли 2023 таҳти рақами 668 дар бораи эълон намудани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ фармон қабул намуданд, ки ин маънои онро надорад ки маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз мадди назари роҳбарияти олии мамлакат қаблан дур буд. яъне чунончи мисол шуда метавонад дар ин аз 5 ноябри соли 2009 дар суханронии худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷлиси олӣ дар бораи 15-умин солгарди қабули Конститутсияи
давлатии ҷумҳурии тоҷикистон гуфта буданд ки яъне эътироф ва риояи конститутсия қонунҳо ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҳам аз ҷониби шахсони мансабдор ва ҳам аз ҷониби шаҳрвандон сатҳи баланди касбӣ ва маърифати баланди ҳуқуқиро талаб менамояд. як донишҷӯ бигзор як омӯзгор ҳам бошад, ба дарс дер мекунад. ҳоло мо суҳбат кардем ки ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба қонун ва ҷомеаи қонунмеҳвар адолатпеша, умуман ҷомеаи маданӣ, бунёди ҷомеаи маданӣ таваҷҷӯҳ дошт, аз ҷумла ба сатҳи маърифати ҳуқуқии ҷомеа ва дар бораи қабули барномаҳо ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва санадҳои зерқонунӣ суҳбат кардем. дар оилаи ҳар касе ин ё он мушкилӣ пеш меояд ки мешавад ки дар ин ё он кор маътал мекунем, дер мемонем. ва агар ин рафтор дидаву дониста бошад, пас чи аст? Берун аз маърифати ҳуқуқӣ аст, берун аз ахлоқи як инсоне аст ки вазифаи ӯро падару модар ва ҷомеа дар даст рафтан мешиносад ва дар илмомӯхтан ва ҳамчун як ҷавони фаъол дасти созанда доштан ё ин ки мутахассиси хуб шудан барои пешбурди корҳои ҷамъиятӣ барои оянда медонад ва ин вазифаи худро вақте ки сари вақт иҷро намекунад, ҳар ду тараф коҳиш меёбад. яъне ки нуқсони ё ки заъфи дуҷонибаи фардро нишон медиҳад, ҳам заъфи маърифати ҳуқуқӣ, ҳам заъфи ахлоқӣ. хуб, вақте ки гап дар масъалаи қонунҳо меравад, биёед дар ин росто суҳбат кунем ки маърифати ҳуқуқии мо дар риояи бечунучарои қонун, махсусан дар риояи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон, дар танзими анъана ва ҷашну маросим, таълиму тарбия ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон чӣ нақш дошта метавонад? надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад ва донистани меъёрҳои конститутсионӣ ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон моро водор месозад ки мо ҳамаҷониба дар самти риоя кардани қонунгузории кишвар пешоҳанг бошем. яке аз самтҳое ки дар паёми пешвои муаззами миллат зикр гардид, ин баланд бардоштани мавқею манзалати зан дар ҷомеа мебошад ки мағз анами қонуне ки номбар кардан болотар, аз ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросим ки метавонад барои омода сохтани фарзандон ба ҳаёти мустақилонаи оянда ва ҳамчунин рушд ёфтани ҳунарҳои мардумӣ мусоидат намояд. боиси сарфарозист ки имрӯз ҳукумату давлат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунанд нисбати занон ва масъалаи маърифатнокии занон ки хеле ки болотарам зикр кардем, масъалаи анамон сайру гашти шаҳрвандон дар боғу хиёбонҳо ё ин ки беназорат гузоштани баъзе аз фарзандон, кӯдакон ки пеш аз ҳама аз маърифатнокии занон вобастагӣ дорад, чунки зани маърифатнок на танҳо метавонад ки фарзандони худро тарбия кунад, балки зан агар маърифатнок бошад метавонад ҷомеаро тарбият намояд. сатҳи маърифати ҳуқуқии занону бонувон дар пешгирӣ аз амалҳое ки онҳо баъзан ба зиёдаравӣ дар баргузор кардани маъракаҳо даст мезананд ё ки роҳ медиҳанд, чӣ нақш дошта метавонад? зан дар муҳити хонадон ҳамчун фарҳанги сариштакорӣ шинохта мешавад. зан як инсоне аст ки хазинаи хонадон аст, ганҷинаи хонадон аст. барои ҳамин мегӯянд зан ганҷинаи хонадон аст, модар ганҷинаи хонадон аст. яъне буҷети оиларо агар зан бо фарҳанги сариштакорӣ идора намояд, пас ин оила аз ҳисоби сариштакорӣ, аз ҳисоби сарфакорӣ метавонад дасти кӯмак, дасти созанда дошта бошад дар корҳои ҷамъиятӣ ва ин рисолат бисёр хуб аст ки аз ҷониби занон, бонувон, модарон бештар дарк карда шавад. хуб, марҳамат. баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ё ки эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ аз ҷониби пешвои муаззами миллат, албатта аз як ҷониб дар ташаккули маърифатнокӣ боз ҳам шаҳрвандони мо зиёд мегардад. ин таҳкиму тақвияти минбаъда боз ҳам
баланд намудани маърифати ҳуқуқӣ ва албатта дар самти риояи тамоми низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ соли маърифати ҳуқуқӣ албатта нақши асосӣ дорад ва тавре ки шумо зикр намудед дар татбиқ ва амалисозии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашни маросим албатта 17 соли сипарӣ гардидан аз қабули қонуни мазкур нишон дод ки дар ҷомеаи мутамаддини тоҷикон дар ҷомеаи имрӯзаи тоҷикон албатта он пеш аз ҳама бо мақсади таъмини шароити зиндагӣ ва инкишофи озодонаи шаҳрвандон нақши асосӣ буд зеро тоҷикистон тавре ки аз муқаррароти конститутсионӣ бармеояд давлати иҷтимоӣ аст ва барои ҳар як шаҳрванде шароити зиндагӣ арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам овардааст ва пеш аз ҳама дар доираи санади меъёрии ҳуқуқӣ танзим ба як маҷрои осоишта ва тартиб даровардани анъанаҳою суннатҳои тарихан ташаккулёфтаи миллати тоҷик ин пеш аз ҳама бо мақсади барҳам додани таассубу хуруфот ва урфу одатҳои зарарноки даврони гузашта мебошад чунки масалан хуруфотпарастӣ ё ин ки масалан нисбати якдигар рақобат кардан нисбати ин ё он ҳамсоя ё ки нисбати ин ё он рафиқи чиз албатта ба вазъи молиявӣ ва моддии оилаҳо пеш аз ҳама таъсир мерасонад ва дар маҷмӯъ метавонад ки баъд бисёр оқибатҳои ногуворро то ҳатто пош хӯрдани оилаҳо оварда расонад аз паст будани сатҳи маърифати худ ва надонистани муқаррароти қонун чунки таҷрибаи ҳуқуқ татбиқнирам нишон медиҳад муқаррароти қонуни мазкур аз ҷониби шаҳрвандон низ риоя карда намешавад пеш аз ҳам бо мақсади таъмини сатҳи беҳтари шовистаи зиндагӣ аз байн бурдани ҳамун таассубу хуруфоту зиёнҳое ки ба шаҳрвандон расонида мешавад ва дар як маҷрое ки ҳам муҳити фарогири оила бошад ва ҳам муҳите ки чӣ тавонад аз нуқтаи назаре ки расму оинҳои ҳам динӣ бошад ҳам расму оинҳое ки хусусияти дунявӣ дорад албатта ин нақши асосӣ дорад дар ҳаёти осоиштаи ҳар як шаҳрванд ва барои ин албатта дар сатҳи қонунгузорӣ низ барои риоя накардани муқаррароти қонуни мазкур низ ҷавобгариро қонунгузор муқаррар кард ва тавре ки дар боло ҳам зикр гардид надонистани қонун албатта ҷавобгариро истисно намекунад. ташаккури зиёд. Бубинем яке аз ҳадафҳои асосии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ин пешгирӣ аз амалҳои хурофотӣ зиёдаравӣ исрофкорӣ ва ба ин васила боло бурдани сатҳи зиндагии мардум аст яъне бубинем ки сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ба боло бурдани сатҳи зиндагии мо чӣ хел мусоидат мекунад таъсири амиқ мегузорад ва дар ин ҷо дар бораи паҳлӯҳои гуногуни маърифати ҳуқуқӣ суҳбат шуд бисёр андешаҳои хуб иброз шуданд изҳор шуданд ташаккур барои андешаҳо барои суҳбат итминон аст ки ҷавонони мо ҷомеаи мо бо донистани муҳимияти ҳамин эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ бо фаро гирифтани донишҳои ҳуқуқӣ ва шинохтани мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ҳамчун категорияи аҳамияти умумӣ дошта масъулияти қонундонии худро қонунриоякунии худро баланд мебардоранд ва дар рушди бо низоми давлат ҷомеа саҳми арзишманд мегузоранд. бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон вобаста ба эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ аз ҷумла бо самандари қаландар собирҷон абдулаҳадзода шукрулло саидшоҳзода зебо азимова омӯзгорони факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон. Дар ин ҷо суҳбати мо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.